ассалому алейкум бе мардуми сарбаланд. иҷара қурғонтепа меган бародарои азиз. ҳозир дар водии вахшем ана иҷа тепай иш боша байрақ алҳамдулилло бародари азиз. душманои миллат да метонен роӣ кунен. инҷа як бор дига бусӯзан хонасӯхтаҳои беномусо пешравиш десайку вақти пешравиро дар ватани мо мебинанд во месӯзанд бародари азиз. бибинен инера водии вахш меган. инҷа нишони алҳамдулилло нишони давлатиай. инҷа ҳукумати вилоятай. бибинен бародари азиз дизайна чхел зур кардиан, декоратсияи девона кардиан. алло рунтано дароз кунам. аму ҳукумата нигоҳ кунен. бибинен ба номи парвардигор анаи беномусо иқболби худозадаи беномуси занталоқ алло гури раҷаби дар бигира. инаи пешравиҳои давлати моай то бигард беватан, беномус, бевиҷдон, ҷангандоз дар ҳамун давлатҳои хориҷа. мо дар ин ватанмон истироҳат кардистем.